ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. имрӯза влогмона сар мекунем аз анамихелӣ тайёр кардани як намуд субҳона. дӯстони азиз, беҳад субҳонаи бомазза ва камхарҷ ва тез тайёр аст. дӯстони азиз, фикр мекунам ба ҳамаи шумо писанд меояд ва ҳатман тайёр мекунед барои наздикони худ. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед, фикру ақидаҳои худро дар комментария гузорен. ман ҳатман ба ҳамаи комментариҳои шумо ҷавоб мегардонам. даиҷа боша ҳозир ман аввал начинкаи дарунша тайёр мекунам. ман ду намуд начинка медозам. дар дарунаш як таш сев ва дуюмаш варение ки ай торт монда буд, ана ҳавая медозам. дар дуруни ҳава як пачка слоёни теста, дута хамир дора, як хамирша севӣ мекунаму якша ранги круассан мекунам. шумо метавонед чизе начинкае дошта бошен ҳавая бидозен. дӯстони азиз, ба фикрам ки сев ҳама дора. ман беҳад севиша нағз мебинам. варение хай ӯ барои санҷидан кардам. варение қатӣ даиҷа боша ду дона севи ман ҳами қашид ва ду қошиқи калон ман даиҷа боша шакар дохтам. мехоҳам даиҷа ба як хоҳараки худам яду сухан кунам. ана номи канали хоҳари ман биби оишаи духтарбанози оча ҳай. беҳад ман ай ӯ хоҳарак миннат дорам, барое ки яду рӯз пеш видео партофта буд. давҷа беҳад суханои хуб гуфтанд ва мехоҳам миннатдорима ба ҳамон хоҳаракам бирасонам. ва манам хостам ки як-ду сухани хуб бугӯм дар бораи хоҳаракам. ана хоҳари ман беҳад инсони хубай, духтари хоксор ва ман беҳад хурсандам ки қатъи ҳамин духтар ман шинос шидагиам ва то ҳамин рӯза канали мара дастгирӣ мекуна. бонуҷон беҳад канали мара дастгирӣ кард, барое ки вақти ман 1000 шидагӣ набудам, то 1000 чанд одаме намерасид. баъд бонуҷон гирифт дар каналаш канали мара реклама кард ва аз канали биби оишаи духтарбанози оча ба ман подписчикҳо омада буданд, дастгирим карданд. беҳад хурсанд шида будам, барое ки ин кора на ҳар кас мекуна. хоҳаракам беҳтарин зан, беҳтарин модар ва беҳтарин инсон аст. дӯстони азиз, ана миннатдори ман ба канали биби оишаи духтарбанози оча. аз кушодани канали худам ман беҳад хурсандам. дӯстони азиз, барое ки ман беҳад инсонои бисёр қатъишинос шидам. ана ғайр аз мисол блогерзанҳо бо ина дугонаҳо пайдо кардагиам. бо дар ватсап мо ҳама каса гап мезанем. беҳад инсонои хубанд ва миннатдории худма ба ҳамаи шумо мерасонам, барое ки ман хела хурсандам ки шуморо дорам. бо миннатдории худма ба ҳамин блогерзанҳое ки дар группамон ҳастанд ва ёдам мерасонам ва ғайр аз группамон шумо дам мерасонам, барое ки то ҳамин рӯза мара дастгирӣ карда омадаистен. дастгирии шумо қатъи мо ба ҳамин рӯза расидем. духтарои азиз, ба ҳамаи блогерзанҳои азиз ман пешравӣ мехоҳам. мехоҳам ки канали ҳамаи мо пеш рава. ана ба чӣ мақсаде кушодем, ба мақсадомон бирасем. блогерзанҳои азиз, мехоҳам ба ҳамаи шумо як канала тавсия диҳам, барое ки мехоҳам канали апаҷонам пеш рава, барое ки подписчикошон 1600 шидагиай, лекин просмотрошон камай. мехоҳам камтарам боша ҳаваи апаҷона дастгирӣ кунем. дӯстони азиз, барое ки ва ё каналшон пухту пазай. ана барои ҳар як пухтупаз хай мисол расход мекунанд, мехаранд, то ки ба каналшон видео кунанд. лекин чӣ хеле ки мебинем просмотрошон сустай,
биен ҳама каса ҳамо апамона дастгирӣ кунем, то ки апаи моам пеш рава каналшон. номи канали апаҷонмон Садоқат Пазанда ҳай. Дӯстони азиз, ман силкаи каналшона дар якум комментария закрепит карда мемонам. ҳатман касоне ки обуна нестен, обуна шавен. беҳад хурсанд мешавам дӯстони азиз, барое ки мехоҳам ҳамаи канали бонувон пеш рава. канали апаи Садоқат Пазанда беҳтарин пухтупазҳоро доранд, барое ки ӯ пухтупазҳое ки апам мекунад ман то ҳозира кардагим нестам, не ки апаҷон кӯшиш карда ҳамихели видеоҳои нағз мебуроранд, пухтупазҳои нағз мекунанд. беҳтарин каналай, ҳатман дароен. ай номи канали ман салом расонен дӯстони азиз, беҳад хурсанд мешавам. даиҷа боша пухтупази мо ҳам тайёр шид. дӯстони азиз, аз хамири тайёрак диден чӣ хел чизои бомазза тайёр мешавад. ҳатман ба наздикони худ тайёр кунем ва нӯши ҷон кунем. даиҷа боша мо дар бегаҳ шид. дӯстони азиз, мо ҳозир мешинем хӯроки шом мехӯрем. касоне ки хӯрда иста бошанд шумо дар иштиёи таом, модам ҳамчунин. ба фикрам шавҳар мози авқота намехӯранд, барое ки дар дурунош биринҷа мастова хеле чизо нағз намебинанд. хай ҳозир мебинем, агар нахӯранд мехезам ягон дига авқотшон мекунам. даиҷа боша ман видеома ба охир мерасонам. дӯстони азиз, то наворҳои оянда Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.